бисмиллоҳи рраҳмони рраҳим. муҳтарам ҷамоат, амри маъруфи имрӯза дар бораи ризқу рӯзӣ мебошад. парвардигор то кунун ҳеҷ махлуқро берӯзӣ нагузоштааст ва намегузорад. худованд инсонро камризқ мекунаду беризқ не. худо инсонро дар дороӣ ва дар нодорӣ санҷиш мекунад. бидонед, инсоният дар тӯли ҳаёташ рӯзе мешавад ки шоҳ мешавад ва рӯзе мешавад ки гадо. ризқ аз ҷониби худованд аст. баъзе инсонҳо мегӯянд ки мо меҳнат карда азоб кашида ба чунин рӯзҳо расидем, пулдор шудем. аз донишу савод ва меҳнати худамон аст ин ҳама молу мулкамон. онҳо иштибоҳ мекунанд ҷамоати азиз. ризқу рӯзии худованд аз саводу дониш ва меҳнати банда вобаста нест. худованди таоло дар ин мавзӯъ дар китоби муқаддас дар сураи зумар оиди ин мефармояд. сураи зумар ояти 49-ро бингаред. худо мефармояд: пас чун ба одамӣ сахтие бирасад, моро бихонад. сипас чун аз тарафи худ неъмате ба ӯ бидиҳем, бигӯяд: ҷуз ин нест ки ин неъмат бинобар донише ки маро ҳаст ба ман дода шудааст, балки ин неъмат озмоише аст, валекин аксари онҳо намедонанд. рӯзии банда аз босаводӣ вобастагӣ надорад. ризқу рӯзӣ агар аз саводу меҳнат вобастагӣ медошт, инсонҳои нодону ҷоҳил сармадманд намебуданд. ҳамчунин дар қуръони карим худо дар ояи 52 сураи зумар оиди ризқу рӯзӣ мефармояд: оё надонистанд ки худо рӯзиро барои ҳар ки хоҳад фарох месозад ва барои ҳар ки хоҳад танг мекунад? ба дурустӣ дар ин кор барои қавме ки имон меоранд нишонаҳое аст. пас барои ризқу рӯзӣ ғам махӯред. худованд инсонро камризқ мекунаду беризқ не, ва ба ин восита мову шуморо санҷиш мекунад. дар охир барои он инсонҳое ки мегӯянд ҳамаи молу мулкамонро заҳмат кашида, меҳнат карда бо донишу саводи худ ба даст овардем гуфтаниям: на бародар, чунин нест, балки ин неъмат аз ҷониби худо барои ту ҳамчун озмоиш дода шудааст ва рӯзе он неъмат аз дасти ту ба дасти дигаре мерасад. муҳтарам ҷамоат, вақти аз он шуд. баъди намоз ҷаноза аст. як хоҳари 20-соламон ин дунёи фониро падруд гуфт. аз ин шумо ибрат гиред. марг пириву ҷавонӣ намегӯяд. пас ба умеде ки дар пирӣ тавба мекунем, нашавед ки марг шуморо ғофилгир мекунад ва баъд аз марг аз худованд танҳо як орзу мекунед ки дубора шуморо зинда кунад, то ибодат карда тавба кунед ва саратонро аз саҷда набардоред. аммо мутаассифона ин ваъдаи худованд аст. чун инсон вафот кард, дигар роҳи бозгашт нест. то даме ки зиндаед, фурсати тавбаро ғанимат шуморед ва аз гуфтаҳои худо берун нашавед. худованди таоло ин моҳи рамазон ки моҳи муборак аст, моро аз савобаш бенасиб нагардонад.